حاجی کمپوت چی؟ برادرایی که در شهر سنت پترزبورگ قرار داره یا که شهر سنت پترزبورگ مهمانی اومدن اینجا با چی داره شما؟ برادرای عزیز اینجا تا باشه اویاکاس اسماعیلی توجی دست من فقط یک چی گفتنیم واتساپ در نویسونین یا اینکه زنگ زنه. салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракат. бо шумо ҳастам исмоили тоҷик. кадом бародарое ки медонанд мешиносен дуроед обуна шавед дастгирӣ кунед. дар пасманзари мо ҷои кормонай боз задаон видео нишон метем чи ай чи гапай. бародарое ки дар шаҳри санкт петербурген чӣ хел ҷои мо мебинед ин метрои приморский сеюм линия баъди василасроски приморский мешавед диден уна мардум буромаде саёни мо ҳамин метро ҳам хел рост буромадӣ ина бургер кинг ин магазини подружка иҷаро нишон те ин иҷа железноводская 68 намисол мегӯяд ин железноводская 68 ин иҷа ҷои мо аст ина минимаркет 24 соата караги уна парнаи мяса паримаркет ҳамин ҷои мо аст. хулоса ҳамаи шуморо интизорум кадом бародарое ки питер меҳмонӣ мебиёен ё ин ки дар питер кору фаъолият мекунем биёен дастгирӣ кунен биёен қуртобхона мақсад қуртоби ёдчагӣ ҳама авқотои ёдчагӣ ҳамаш дастгиритона интизор дорем. бародарое ки дар шаҳри санкт петербург қарор дорем ё ин ки шаҳри санкт петербург меҳмонӣ омаданед меҳмонӣ мебиёен марҳамат кунед ба чойхонаи мо ба қуртобхонаи мо ҳамаи шуморо интизорем. адресҳо дар рӯи экран мебуро. дар қуртобхонаи мо бародарои азиз ба як шиштан 45 нафарда ҷои шишта ва номгӯи таомҳои мо бародарои азиз казан кабоб ношки самбуса моҳӣ хомшӯрбо фатиршӯрбо шашлик ина ошай плов бениҳоят ошои болаззата қуртоби бо гӯшт қуртоби бегӯшт манту лагман шӯрбо хулоса ҳама намуди авқотҳои ҳами тоҷикӣ ҳастай дар иҷа ин арсиколаҳои тоҷикирам ҳастай. нигоҳ кунед атмосфераи корхонаро ина бародаро шиштагӣ дар иҷа чой зесиям. хоб дар иҷа ҳам столу стул ҳастай ва ҳам ҳами катҳои тоҷикӣ ҳастай курпачаҳои тоҷикӣ болиштаҳои тоҷикӣ ҳама ҳамо гуфтигӯ гапот тоҷиконай. дар иҷа метавонед шумо чунин ягон маърака дошта бошед ё ягон деража ягон умуман чӣ маъракае ки дошта бошед шуморо метавонед биёед муроҷиат кунед заказ мегирен ба ҳазор мегузаронед маърака. бародарои азиз иҷа да боша авиакасаи исмоили тоҷик дидестена дар иҷа номерои телефону мондагӣ ва ин де тарафада тамоми намуди доруҳои табобатӣ ай ҳамин 4 нитимин сар кардагӣ ба ҳама намуди доруҳо ҳастай барои зиёд кардани қувваи мардонаву барои мӯи сар рехтагӣ одамои калу одамои беришу барои ҳамаш ҳастай. ин иҷада фитосвеч ҳастай барои простатит геморрой хина гирифтагиҳо 4 нитимина тозаш ҳулба хулоса чӣ намуди беморие ки ҳастед муроҷиат кунед дар номерои дар рӯи экран будагӣ номерои телефони хидмат иншааллоҳ ки дар хизматем. дар ин тараф бошад ҷойнамоз тасбеҳ чанд ҳамон ҷойнамозҳои духиёи хулоса ки хела хела чизҳои фақат як чӣ гуфтанем ватсап дар нависонен ё ин ки занг занед иншааллоҳ ҳамин гуфтигӯ гапо ман зангу смс бисёртарак камтарак дертарак ҳамҷавоб тора ҳадаҳаи бадум накунед иншааллоҳ ҳаматона ҷавоб метем беҷавоб намемонед. ва дар инҷа боша бародарои азиз гӯштҳои ҳалол ҳама гӯшти тозаи дастгӯш гӯшти гӯспанд гӯшти гов гӯшти ҳама чи ҳастай дар инҷа ҳасибо чанд намуд ҳасибо арсиколаи тоҷикӣ кампотҳои тоҷикӣ кампот темаябо зардо ба ҳамин реклама ҳамин кампот фурмад як шатаям кампот мултифрут мулти ман ана ҷура иҷада ҳама мевои тоҷикӣ иншааллоҳ ҳисоби камера як кампоти очек мезанем. ҳоҷи кампота чӣ хели ин тарафа нишонта ина нигоҳ кунед дар иҷа чанд намуд реклама ҳама ҳамин гӯи ранги магазинҳои тоҷикӣ айку магазинҳои пишлоқот ҳаст айку хеле тарафи муҷаррад ҳама намуди донагиҳо ҳастай. дар иҷа боша табақ коса пиёла нахлет луби бринҷ ҳама чизо 4 намуд бурин иҷа биё хи иҷа биё иҷа биё чанд намуд бурин اینجا با چی داره شما؟
Brigi lazer